салом ба кулли мардуми тоҷик. Ман як пешниҳод баҳри шумо дорам. Касоне ки чӣ хоҳишӣ доранд, ҳар чизе ки мехоҳед ки дар ютуб, дар сайти интернетӣ, дар ютуб, дар накласи, дар контакт, дар фейсбук бошад, марҳамат муроҷиат кунед. хоҳед ки баъзе аз дӯстои худро пайдо кунед, марҳамат муроҷиат кунед. баъзе одамо чандин солҳо дӯстони худро дереям надидаанд, мехоҳанд ки ҳамсӯҳбат шаванд, аммо намедонанд ки чӣ тавр. Марҳамат муроҷиат кунед. Номери телефони мо албатта дар болои экран гузоштааст. Мо дар хизмати шумо ҳастем. пешниҳод дорум ба ҳамаи шумо, ҳар он чизе ки шумо мехоҳед ки дар савдо монед, мехоҳед ки баҳри мардум пешниҳод кунед, марҳамат ба мо муроҷиат кунед. Мо метавонем видео карда пешкаши мардум кунем ки шумо чизе доред ки мефурӯшед, ё ки чизе доред ки бар худи шумо лозим нест, бар як каси дигар лозим аст, ройгон, яъне бепул метиҳед. Марҳамат муроҷиат кунед. албатта ман имрӯз пешниҳод дорам ба кулли мардуми муъмин мусулмон, агар хоҳед ки баъзе аз дӯстои худро пайдо кунед, марҳамат ба мо муроҷиат кунед. мо интизори зангҳои шумо ҳастем. кӯшиш ва ғайрати мо дар ғарибӣ ба хотири беҳбудии шумо аст. касе ки кор дорад, мехоҳад ки як-ду бародарро ёфта боз соҳиби кор кунад, ё ки шумо кор кофтаистен, кор дорен, пешниҳод кунед. иншоалло ки мо кӯшиш мекунем ки дар болои экран гузорем корҳои шуморо, пешниҳодҳои шуморо, фикру ақидаҳои шуморо, яъне идеяҳои беҳтарин ва хубтарини шуморо, ки мисли мана жидди менияи тоҷикӣ мардума мо мақсад мековем, ҷустуҷӯ мекунем, меёвем. ин жидди менияи тоҷикӣ гуфти гапҳо дар ҷустуҷӯи ҳама ҳаст. бародаро, дар хизмати шумо аст. марҳамат, кадоме ки мехоҳад ҷустуҷӯ мекуна ва мехоҳад ки ягон навъро пешкаши мардум куна, ягон талант дошта боша, марҳамат муроҷиат кунед. мана номерҳои мо дар болои экран мондагиа 982 69 505. мо метавонем наворҳои шуморо, бар пешниҳодҳои шуморо, идеяҳои шуморо, баромадҳои шуморо рӯи экран бирорем.
дӯстони азиз, бародарони азиз, мо дар хизмати шумоем. Жди миният тоҷикиро пешкаши шумо хоҳем кард. ҳар касе ки шумо мехоҳед пайдо намоед, марҳамат ба номерҳое ки дар болои экран мебинед: вайбер, ватсап, телеграм, имо нависед бародаро. мо дар хизмати шумоем. Мо дар шаҳри Екатеринбургем. мо ваъда наметиҳем ба ҳар кадоми шумо ки аз осмон ситора меорем, аммо кӯшиш мекунем ки хештабори шуморо, рафиқон, дӯстони шуморо пайдо намоем. ҳатто метавонем, агар шумо хоҳед ки ягон ҷои кор ба мардум пешниҳод кунед, марҳамат, ё ин ки мехоҳед ки ягон ҷои кор ёбед, марҳамат, муроҷиат кунед. мо кӯшиш мекунем ки ин хабарро ба дигарон расонем, то ки онҳо аз шумо бохабар шаванд, аз пешниҳоди шумо бохабар шаванд, аз пешниҳодҳои мо бохабар шаванд ва тавонанд ҳамроҳи шумо ҳамсӯҳбат шаванд ва ба шумо занг зананд, шумо соҳиби кор шавед ё ки онҳо соҳиби кор гарданд. Худоҳофиз, то боздид дӯстони азиз. Фаромӯш накунед ки канали мо барои шумо ва дар хизмати шумо аст. мо бо шумо ва дар хизмати шумо ҳастем. То боздид дӯстони азиз.